бозии дастаи Локомотив Помир ва клуби марказии варзиш Артиш дар доираи рақобатҳои даври 16-уми Лигаи Олии мамлакат дар варзишгоҳи Нефтяники ноҳияи Рудакӣ сурат гирифт. Ҳисобро футболбозони дастаи клуби марказии варзиш Артиш боз намуданд. Ин голро Шервонӣ Мамадшоев аз пеналти зад ва бо ҳамин натиҷа футболбозон ба танаффус баромаданд. Дар дақиқаи 56-ум Азизбек Ҳасанов аз дастаи Локомотив Помир натиҷаро баробар намуд. Дерина гузашта Озодбек Панҷиев ба задани як голи дигар даст ёфта тимашро пешсаф намуд. Дар дақиқаи 69-ум артишиҳо бо истифода аз як ҳолати хуби голзанӣ таносубро барқарор намуданд. Ин голро Шодибек Ғаффоров марбути номи худ кард. Голи охирини бозиро бошад Манучер Сафаров аз дастаи Локомотив Помир ба самар расонида тимашро дар ин вохӯрӣ ғолиб гардонд. ҳамин тариқ шогирдони Мубин Эргашев дар ҷадвали чемпионат имтиёзҳояшонро ба 13 расониданд. با کلوب مرکز ورزش ارتش بازی ما خیلی مشکل شد. یکم تایم که بچه‌ها بسیار سودیا بازی ما رو ناخوانه پنالتی داد. کمی مشکل بود یکم تایم و دوم تایم برآمده سرجم بازی کردیم و گل مومنتمون رو زدیم. با این مقصدمون چیدیم و می‌خوایم در آینده که همه بازیمون هم خیلی سرجم بازی کنیم و آینده در ام لیگ بمونیم. дар рақобати дигари даври 16-ум дастаи Саравшани шаҳри Саравшан дар майдони худ тими Регар Тадази Турсунзодаро қабул намуд. вохӯри мазкур бо ҳисоби калони 4-0 ба суди соҳибони майдон хатм шуд. дар дақиқаи аввали қисми якум сарвони дастаи Саравшан Илҳом Баротов ҳисобро кушод. ҳамчунин дар нимаи қисми аввал ӯ имкон дошт аз зарбаи ҷаримаи 11 метра бартарии соҳибони майдонро дучанд кунад, вале дар иҷрои зарбаи 11 метра муваффақ нашуд. дар ҷарони қисми дуюм Илҳом Баротов тавонист ба задани ду голи дигар мушарраф гардад. баъди ин шумораи голҳои ин ҳуҷумкунандаи Саравшаниҳо дар мавсим ба 12 то расид. ба бозии мазкур бозингари дигари Саравшан Абдурраҳмон Қурбонов дар дақиқаи 85-ум нуқта гузошт. бозии дастаҳои Файзканд ва Душанбе 83 бошад бо ҳисоби мусовӣ 1-1 хотима ёфт.